30 тада мақсад ози, бародарои азиз, иним хали сел шуридагира. Инам недавно борону тандир зад ку, инам ё пайдо шидагиан. 30 та 35 да меёра мегирӣ. Мақсад, ҳамё изоно мекашида бошам. Баъзе бародарон нависодиянд, ки ака, қалин 40 та ё 30 та шидагӣ, даври Союз буд. Мақсад, нигаҳ ки, бародарҷон, ина ту 60 та меги, додум, 40 та 60 та додӣ. Баъди туи қитиам ага калкулятора биги, биза бо мегум, ҳамин дивани более-менее, ки мисолам пиштагалак мери, ҳамун 10 000 сомонда более-менее ша мегирӣ. Охай, далш бечора бо он ҳамун киртаву тиллову пиллову маҳшар мекуна, меорад ҳамаша ҳисоб қати косаву тихзанака, инами оби фалак да ҷӯш мекардагӣ, пулат намераса, ака, боварам ки э мардак айба намедонӣ, бо ҳисоб китоб мекунӣ. Халӣ накунед, сагара, чӣ коре мекунед, дар ҷои чӣ пуле меёбед? Аввал дар сари занотон бизанед, ба гулят кунед. Беақлен чи? Дар саршон бизанед. Занакоро дӯст доред, ҳурмат кунед. Ассалому алайкум, ама тинч, хуб. Як ҷо омадем, сара зиман ранҷида кардем. Мегӯм, чанд рӯз шид, ки зихм хиёл мекунам, ада зихӣ немезеба, ма бояд пас, яъне ҳав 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 ҳав. Видеои нава ждать кунен, ягон видеои зур мекунем, насиб. Касалӣ кофтесам, ягон касали жёсткий боша, рӯй кунем. Мегӯм, бояд ҳунасар бегама ичуғотиё меомадам, авқотама сторис, ҳеч нест дига. Сағиро хун тоқа шитам, ҳавлида бачагиам бекаса танҳо гузашт, байда хонда шитам. Ой, барҳол ҳами сағирои тоқаи ҳамаш хуб меша, ҳеҷ гап нест, бародаро. Ҳама ништяк ку ҷиқ мешав, ха, ҳеҷ гап не, корҳо иншолло назм меша. Бо мақсад, ҳами хумонем, тоқат мекунем, бародарои азиз. Представь, ки хумо кор мерем, ҳами занако дадури хона 24 соат тоқа. Иҷа хони кӣ мерӣ? Ҳама Андрею Алексею, мисол, ягон тоҷикам нест, ки биравам, бечоро бишинанд, чақчақ пақчақ кунанд. Иншалло, насиб худам мерам Тоҷикистон, ягон моҳак местам, бояд давлати дига сафар мекунем. Ба фикри моҳ наместам, мумкин ягон ё 5-6 рӯз. Аввалаш худо документом ҳамаш туғри шавад, ҳал мешавад.